тарбияи ватандӯстӣ, баланд бардоштани ҳуввияти миллӣ, маърифати сиёсиву ҳуқуқӣ, ташаккули тарзи ҳаёти солим, пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ, шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ, пешгирии нашъамандӣ ва дигар омилҳои номатлуб аз мавзӯъҳое ба ҳисоб мерафт, ки дар ин вохӯрӣ матраҳ гардид. ниҳодҳои марбута аз Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш, Кумитаи дин ва танзими ҷашну маросим вобаста ба мавзӯъҳои пешниҳод гардида ибрози андеша намуданд. зикр шуд, ки ҷавонон таклягоҳи воқеӣ, умеду ифтихори ҷомеа ва давлати Тоҷикистон ба шумор мераванд, ки маҳз ба ин хотир аз оғози солҳои соҳибистиқлолӣ бо дастгирии ғамхоранаи пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати муайён намудани шароити мусоиди илмомӯзӣ, ҷисману рӯҳан ба воя расидани ин қишри ҷомеа тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. гуфтан ба маврид аст, ки фаъолияти ҷавонон дар ҳама самтҳо назаррас буда бо ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар рушду нумӯи кишвар саҳми арзанда мегузоранд. бо мақсади мутобиқ ба талаботи замон ба роҳ мондани таълим ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия ёфтани насли ҷавон дар мамлакат муосиртарин имконот фароҳам оварда шудааст. дар ин раванд дар донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав низ марҳила ба марҳила шароити арзандаи таълим муҳайё гардонида шудааст, ки айни замон дар ин боргоҳ беш аз 20 000 нафар донишҷӯ таҳсил менамоянд. донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав дар таъмини кадрҳои донишманду болоиққат дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат нақши муҳим дошта, маҳз аз ҳисоби донишҷӯёни ин муассисаи олии кишвар, идораву ташкилот ва муассисаҳои давлатӣ бо кадрҳои соҳибтахассус таъмин карда мешаванд. зимни суханронӣ қайд гардид, ки дар миёни чандин давлатҳои ҷаҳон кишвари мо аз ҷиҳати амну осоиштагӣ мавқеи меҳварӣ дошта, бо истифода аз неъмати соҳибистиқлолӣ ҳар як фарди худогоҳу хештаншиносро мебояд зиракии сиёсии худро сайқал бахшида дар ҳифзи арзишҳои миллӣ ва суботи комили кишвар ҳиссагузор бошад. баҳри ноил гардидан ба ин саодат, донишу маърифат, ҷаҳонбинии васеъ ва ҳисси баланди ватандӯстию меҳанпарастӣ зарур дониста мешавад. зеро вазъи имрӯзаи ҷомеаи ҷаҳонӣ метавонад таъсири манфии худро дар замири баъзе аз ҷавонони ногоҳ расонад. истифодаи бемавриди шабакаҳои иҷтимоӣ дар шуъури ҷавонон ҳар гуна нобовариву зуҳуроти номатлубро ҷой карда, бо паҳн намудани фикру ақидаҳои ноустувор онҳоро бо роҳҳои нодуруст раҳнамун месозанд. дар самти пешгирии ҷавонон аз чунин ҳолатҳо аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шудааст, ки пайваста чунин вохӯриҳои судманд байни ҷавонон роҳандозӣ карда мешавад.